салом алайкум бародарои азиз, хоҳару апо. Ай ҳаматон хоҳиш лайк, подписаться, поделиться имо, комментария, фикрояхтонам бинависен. Барои мо муҳимай. Ва чӣ гуфтаниам бародарои азиз. Дар ин видео ман ай ҳама мавзӯи зура ба шумо мегӯм, ки шумо худтон ҳамина мекофтем, ки як кас модар гӯя чӣ мавзӯъ. Ва бародарои азиз, бисёре аз шумо телефонотон дӯстон, падартон, модартон занг мезанад ва ба шумо гузор намеояд. Аз чӣ сабаб? Сабаб ҳамин бародарои азиз, ки аз вақте ки шумо чӣ гап туғрӣ кардагиен, аз тарафи Россия бо бародаратон ё ака дигаратон хештаборатон гап мезанед ва чӣ гап. Барои ҳамин ба шумо кадоме ки занг занад гузор намеояд. Чӣ кор кардан дар кор, ки занги дӯстатон ба шумо биояд? Медароем дар звонок гузор, яъне рақамчинӣ мекунем. Бародарои азиз, чӣ кор кардан дар кор? Зер мекунем решётка 21 решётка ё ин ки ситорача 21 решётка мекунем. ё ин ки мешавад дар ҷои ҳамин дута решётка карда 21 решётка карда. Бародарои азиз, 21 решётка карда зангро пахш мекунем. Ва инҷо гуфтагиаст, ки переадресация визов при любых условиях для всех визовых услуги неполадки подключения или неверный код ММИ. Бародарои азиз, дар инҷа барои ҳамин мисол, барои чӣ хеле ки ман гуфтам, барои хеле чизое ки кӯчат кардагиен, зангу хеле намеояд дар шумо, ҳамаяму кушта шудаанд. Яъне чӣ гап ва ё дигар дар телефони шумо кор намекунанд. боқӣ дар паноҳи худо бошем бародарои азиз. Лайк, подписатсияро фаромӯш накунед.